صبح فرا رسید در دامان زیبای تاجیکستان با هزاران راز نهان و با اسرارهای نهفته. باید جواب جست آیا این طبیعت به بهار و یا بهار به این طبیعت زیب بخشیده است و یا جالبیت برنامه صبحگاهی صفای سحر؟ الکی ما پاسخی دقیق و عمیق داریم. جالبیت برنامه صبحگاهی صفای سحر و رنگین بودن آن وابستگی دارد به مهر و محبت تمام بینندگان عزیز تلویزیون بهارستان و مخلصان و هواداران آن. بله، به هر یک شما سلام و درود میگوییم تماشابینان گرامی قدر تلویزیون بهارستان. باز هم خورشید طلوع نمود و ما را به یک صبح زیبای وطن رسانید. آغاز این صبح زیبا را برای هر یک شما تهنیت و مبارک میگوییم. بیننده عزیز، کوشش می نماییم که این صبح نکو را با کلام شکر داشتن از این وطن آباد و زیبا و سرسبز و خرم آغاز کرده باشیم. این زمان فرصت آن است که خوشحالی بکنیم، چون امروز تاجیکستانی عزیز با اینقدر زیباییش قبای ایدانه به بر نموده است و به خاطر آنه که در این صبحگاهان طب ما و شما بالیده باشد، با هم یک سرود جذاب و دلنشین را میشنویم. آچا جان موی دراز نشو نکن، آچا جان کاکلی ناز نشو نکن، آچا جان موی دراز نشو نکن، آچا جان کاکلی ناز نشو نکن. تو نزن قیچی دیگر بر مویم، تو نزن قیچی دیگر بر مویم. جمالا گفتی تاجی کنکن، جمالا گفتی تاجی کنکن. صبح بخیر بینندگان عزیز. امروز میخواهیم برایتان یک چند دلیل های جالب و ناتکراری خود را پیشنهاد نماییم. با دقت بودن را فراموش نسازید. آیا میدانید برای آب پز کردن تخم شترمرغ تقریباً 40 دقیقه صرف می شود؟
оё медонед 70% мавҷудоти зиндаи рӯи замин ин бактерияҳо мебошанд? оё медонед мушҳо тақрибан 48 миллион сол пеш аз одамон дар кураи замин пайдо шуда буданд? психологҳо бар он ақидаанд, ки одаме ки дурӯғ мегӯяд бештар ба боло ё ба тарафи чап нигоҳ мекунад. оё медонед бо вуҷуди дар пушти худ маркаб доштан сутунмуҳраи шутур рост мебошад? оё медонед шапалакҳо маззаро тавассути панҷаҳои худ ҳис мекунанд? оё медонед фил ягона ҳайвонест, ки дорои 4 зону мебошад? таҷрибаҳо нишон медиҳанд, ки одамон рӯзона бедалел 150 маротиба ба телефони худ нигоҳ мекунанд. дӯстони азиз, инҳо буданд якчанд маълумотҳои ҷолибе, ки тӯли ин муддат пешкаши шумо намудем. бахшҳои дигари барномаи мо идома доранд. бо мо буданро фаромӯш насозед. иморатҳои баланду зебо, табиати бисёр ҳам нотакрор, гулгашту хиёбонҳои назаррабо, ҳазорон гули ёсу сумани рангоранг, мардуми меҳмоннавоз. ҳамин аст симои душанбешаҳри азизи имрӯза. бале, мо дар як вақте қарор дорем, ки дар ин шабу рӯз қабои зебое ба бар кардааст шаҳри Душанбе. чун агар мо куртаи чаканро назар кунем, мебинем, ки дар он рангу гулҳои гуногун тасвир шуданд, вале ҳамин рангорангии зебои табиати имрӯзаи Тоҷикистон худ як чакан аст. ва бинандагони гиромӣ, зарур аст, ки ҳар яки мо аз ин рӯзҳои мусоиди фасли баҳор истифода бурда, ин ҳама зебогиҳоро ба манфиат истифода барем, зеро мегӯянд, ки 80% муваффақияти инсон ин аз муҳит вобастагӣ дорад. аҷаб шаҳри дилорои Душанбе, хаёлам зеби дунёи Душанбе. нусратто медонед чи, ҳар он гаҳе ки ана ҳамин зебогиҳо пеши назар меоянд, аз ин ҳама хубиву ободии зебоии ватан ба ваҷд омада ин мисраҳое ки пештар такрор кардан беихтиёр зери лаб меоянд. бале, саҳар дар кӯчаҳои мушкборат замирамро пайи эҷод кардам, ба рӯи сабзаву гулҳои хандон ҷавонии ҷаҳонро ёд кардам. аё эй шаҳри иқболам Душанбе, нигини Тоҷикистонам Душанбе. хуб бинандагони азиз, ҳамаи амин ободиву зебоӣ аст, ки ба тамоми мардуми сарбаланди Тоҷикистон илҳом мебахшад. ва дар ҷавоб ба ин ҳама зебоӣ, ба ин ҳама сулҳофариву ободонии тоҷикистони азиз бояд ҷавоб гуфт ва ҳамеша кӯшиш кард, ки ин ватан, ин миллатро ободу зебо нигоҳ дошт ва тамоми хизматҳои шоён барояш фидо кард. گهواره فرهنگ زمان است دوشنبه، یک شهر شکوه و آرمان است دوشنبه. دوشنبه مرکز بزرگ فرهنگ و تمدن اصیل تاجیک.
دوشنبه آشیان کبوتر صلح و وحدت و استقلال و آزادی. دوشنبه شهر آرمان و هوس، سیرگاهی هزاران مهمان و جهانگردان. دوشنبه شهر گل و شکفتنها، ذوق و شور کودکان و مرکز علم و فرهنگ. دوشنبه قلب تاجیکستان. давлату миллатро бо фарҳанги миллияш мешиносанду эҳтиром мекунанд. либоси миллӣ бошад муаррифгари фарҳанги миллист. чакан, атлас, адрас либосҳои миллии тоҷикона ба шумор мераванд. нақшу нигор, гулдӯзӣ ва рангомезиҳои ҳайратовар дар остину доман иртибот бо табиату кайҳон мебошад. бояд зикр кард, ки чакан мероси фарҳангию башарии миллати тоҷик ба шумор меравад. бонувони ҳунарманд куртаи миллии чаканро бо тарзу усули хос моҳирона тарроҳӣ намуда мутобиқи завқи худ ором медиҳанд. ҳар як гул ва нақше ки дар чакан нуҳуфтааст хосияти хоси худро доро мебошад. аз ҷумла косагули калоне ки дар куртаи чакан мавҷуд аст маънои хуршед, зиндагии осоишта ва рӯшноиро таҷассум менамояд. имрӯзҳо тамоми бонувони тоҷик аз либосҳои миллии чакан аз ҷумла попурӣ ва гулдӯзӣ васеъ истифода мебаранд, ки нишон аз дӯст доштани миллат ва эҳтирому арҷ гузоштан ба ҳунари қадимаи тоҷикона мебошад. хулас, куртаи чакан рамзи иффат, зебоӣ ва ҳунари дилбарои соҳибҷамолони миллати тоҷик аст. чакан нисбатан ранги баланд дошта, косагулҳои онро баъзе муҳаққиқон нитро, яъне рамзи эзидии қадимӣ, таҷассумгари офтоби тобон ба қалам медиҳанд. нақшее ки ба куртаат бувад куртачакан, монандаи он ки дар ту гул карда чаман. донӣ ки чакан чаро бувад ҳусни баҳор, он нақш гирифта шуд зи гулҳои чаман.
бонувони азиз, мо яқинан огоҳ ҳастем ва медонем ки баробари субҳ дамидан шумо аллакай ба худ мегӯед барои аҳли хонавода чӣ чизе омода намоем ки ҳам хушлаззат бошад, ҳам бо ин васила таби онҳоро болида гардонида дили хонаводаро ба даст овард. барои ҳамин мо мушкилкушои шумо ҳастем бо саҳифаи навбатии барнома ки субҳона ном дорад. бале дуруст гуфтӣ Само, дар бештари маврид ба унвон кӯшиш мекунанд ки намудҳои гуногуни хӯришро барои субҳона махсусан омода намоянд, вале як чиз ногуфта намонад ки вобаста ба мавсимҳои сол низ омода кардани хӯрокҳо тағйир меёбад. бале хуб, дар фасли баҳорон бонувон зиёдтар кӯшиш менамоянд ки аз сабзавот ва растаниҳои гуногун ба таври васеъ истифода баранд, чунки онҳо метавонанд ки ба саломатии инсонҳо манфиати дучандро ба бор оваранд. айни замон саҳифаи навбатии барнома манзури шумост. бонувони азиз, варақу қаламҳои худро мегирем ва дастурамалро хуб дар хотир нигоҳ медорем. бале, мебинем ки ҳамкорамон Соҳиба Икромова ин субҳ тарзи омода намудани кадом навъи субҳонаро ба бонувоне ки айни ҳол телевизиони Баҳористонро тамошо доранд нишон медиҳад. субҳи якояки шумо ба хайр бошад, бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. бахши субҳона аст дар идомаи барномаи субҳгоҳи Сафои саҳар ва ин навбат мо ба шумо тарзи омодасозии чунин шириниро нишон медиҳем. корро шурӯъ мекунем. як то тухмро шикаста ба он як қошуқ намак, каме шакар ва ордро илова карда онро лат мезанем. як стакон ширро болои тухм рехта маҳсулотҳоро рӯи оташ меҷӯшонем. барои хароб нагардидан моро мебояд то дар раванди ҷӯшиш онро омехта намоем, то аз он чунин маҳлул омода гардад. хамири қаблан тунук карда шударо гирифта рӯяш маҳлулро пурра мемолем. барои болаззат гардидани ширинӣ мавизро рӯяш мепошем. бошад хамирро ба чунин тарз тоб дода бо истифодаи ришта онро ба қисматҳо ҷудо мекунем. албатта барои ин кор шумо метавонед аз корди оддӣ истифода баред. қисматҳои ҷудошударо рӯи табақ гузошта бо даст рӯяшро фишор дода даруни тафтон ба муддати 15 дақиқа дар ҳарорати 200 дараҷа онҳоро мепазем. шириниҳои мо ба пуррагӣ омода гаштанд. субҳатон ба хайру шодӣ бошад, бинандагони гиромӣ. ин субҳ мехоҳем шуморо бо таърихи пайдоиши аввалин соат ва чӣ гунагии он дар замони гузашта баратон маълумот диҳем. агар маълумот пайдо кардан дар бораи таърихи пайдоиши аввалин соат баратон ҷолиб аст, пас моро ҳамроҳ бошед. инсоният барои пешрафти кору рӯзгори хеш ҳамеша талош мекунад ва инсоният барои муайян кардани вақт ва заруратҳои хеш аввалин бор соатро кашф кард. албатта бошад кашфи аввалин соат, яъне вақт, чун кашфи қувваи барқ яке аз бузургтарин дастовардҳои насли башар ба ҳисоб меравад. дар бораи таърихи пайдоиши соат андешаҳо гуногунанд. дар сарчашмаҳои таърихӣ омадааст ки соат аслан аз калимаи занг гирифта шудааст. аввалин соат ин соати обӣ аст ки дар қисми қадим ва баъдан дар вавилон сохта шудааст. баъдтар мардум нуқра ё пӯсти ҳайвонотро гирифта ба гирдаш шакли вақтро тасвир намуда ба миёнаш чӯби рост ё оҳанро гузоштанд ва бо ҳаракати офтоб аз сояи чӯб ё оҳан вақтро муайян мекарданд. инро фақат рӯзона дидан мумкин буду халос. дар аввали асри 15 дар Самарқанд олим ва математик Муҳаммад Улуғбек бо ин шакл соати офтобиро сохта буд ки дарозиаш 50 метр буд. аввалин маротиба соати механикӣ соли 1335 дар шаҳри Милан сохта шудааст.
он оддӣ буда фақат вақтро нишон медод. баъди чанд сол дар Италия соати кориеро олими машҳур Донди сохт, ки ҳаракати офтоб, моҳтоб ва ҳаракати 5 сайёраро нишон медод. аз ҳама соати механикии мураккаб, ки 18 000 қисм ё ба истилоҳ детал дорад, дар шаҳри безансоси Франсия сохта шудааст. соати механикӣ дар Кремли Москав соли 1404 сохта шуд. ҳамин тавр дар соли 1967 соатҳои кварсӣ ва соли 1972 соатҳои электронӣ сохта шуданд. тибқи сарчашмаҳои таърихӣ гуфта мешавад, ки аввалин соат дар Осиёи Марказӣ пайдо шудааст ва оҳиста оҳиста бошад бо мурури замон ба дигар гӯшаву канори олам паҳн гардидааст. соатҳоеро ки имрӯз мо аз онҳо ба таври васеъ истифода мебарем, албатта аз соатҳои замони гузашта ба куллӣ фарқ мекунанд, зеро соатҳои аввалин аз хок, об ва ҳатто бошад ба тариқи нурҳои офтоб санҷида мешуданд. оё шумо дар бораи он ки барои чӣ соат аз чап ба рост ҳаракат мекунад андеша кардаед? посухи дуруст ин аст, ки сояи соатҳои офтобӣ ҳамин гуна, яъне аз чап ба рост ҳаракат мекарданд. аз ин ро мин баъд соатҳо ҳамчунин ҳаракат мекунанд. дар асри 17 дар мамлакатҳои Аврупои ғарбӣ, махсусан дар Фаронса, соатҳои хокӣ кашф шуданд. соатҳои хокӣ ба воситаи ҳисобҳои математикӣ ва формулаҳои физикӣ кор мекарданд, вале олимон мегӯянд, ки истифодаи ин навъи соатҳо ноқулай мебошад, зеро ки онҳоро фақат ба қувваи даст чарх занондан лозим меояд. бо мурури замон соатҳои гуногун пайдо шуданд. намояндагони халқу миллатҳои гуногун дар заминаи эҷоду ихтирои якдигар навъҳои гуногуни соатро кашф карданд. бояд қайд намуд, ки соат дар ҷамъият нақши муҳим мебозад ва барои инсон аз ҳама чизи муҳим дониста мешавад. ҳоло дар ҷомеаи мо соат на танҳо омили муҳими муайянкунандаи вақт, балки як ҷузъи зебоӣ низ ба шумор меравад. ин завқи мардумро ба инобат гирифта, ширкатҳои соатсозӣ тарҳу навъи гуногуни соатҳои дастии занонаю мардонаро истеҳсол намуда ба харидорони хеш пешкаш месозанд. истифодаи сангҳои қиматбаҳо ва тиллову нуқра ҳангоми истеҳсоли соатҳо арзиши онро боло мебаранд. масалан, аз ҳама соати гаронарзиш дар ҷаҳон соатҳои навъи Хенри Грейст истеҳсоли ширкати Pate Flip ба шумор мераванд, ки дар музоидаи Sotheby's соли 1999 бо арзиши 11 миллиону 2500 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико харидорӣ шудаанд. ин соатҳо соли 1939 танҳо як нусха истеҳсол шудаанду халос. бинандагони азиз, ин буд чанд маълумот оиди таърихи пайдоиши аввалин соатҳо. бахшҳои дигари барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар идома дорад. пайгири барнома бошед. дӯстони иззатманд, барои он нафароне ки суруду мусиқиро меписанданд, барои он нафароне ки дӯстдори дунёи расомӣ ҳастанд ва барои на он нафароне ки ба эҷодиёт машғул ҳастанду шеъру суруду тарона эҷод мекунанд, барои шумо дар ҳама маврид илҳом дар дараҷаи аввал меистад ва илҳомро айни замон шумо метавонед аз ин манзараи бисёр ҳам дилфиребу ҷаззоб ва назаррабои Душанбешаҳри азиз гирифта бошед. бале Само, бисёр ҳам ин манзараи зебо ба ман низ писанд омад ва инҷо мехостам аз ту як суоле кунам. инҷо намудҳои гуногуни гулҳои лола шукуфон ҳастанд, ки рангҳои мухталиф албатта доранд. кадоме аз ин рангҳоро ту меписандӣ? ростӣ дар интихоби ин ҳама зебогиҳо кас оҷиз мемонад ва интихобро аллакай ман гум кардам, чунки ҳар яки онҳо дар алоҳидагӣ бисёр як зебу зиннат ва ба қавле нозу карашмаи худро доранд, ки назари ҳар як бинандаро ба қавле мерабоянд. воқеан ин дуруст аст. бинандагони гиромӣ, агар шумо низ дӯстдори олами рангҳо ҳастед ва мехоҳед ки ба ин восита табъи худро болида кунед ва ё ҳолати равонии хешро беҳтар созед, пас бо ҳам саҳифаи мӯъҷизаи рангҳоро тамошо мекунед. марҳамат.
ба хайр бинандагони азиз. дар ин бахш мо ба шумо якчанд хусусият ва паҳлӯҳои шифобахшии сирпиёзро пешниҳод менамоем. сирпиёз воситаи хуб аст барои нигоҳ доштани саломатӣ. сирпиёз се навъ мешавад: бӯстонӣ, саҳроӣ ва кӯҳӣ. дар таомпазӣ сирпиёзро ҳамчун сабзавоти хуштаъм ва хушбӯйкунандаи хӯришҳо истифода мебаранд ва он иштиҳои шахсро мекушояд. ҳамчунин барои ҳазми таом аҳамияти муҳим дорад. сирпиёз хусусияти шифобахшии зиёд дорад ва дар тиб низ аз он васеъ истифода мебаранд. вай моддаҳои махсуси бактерисидӣ дорад, ки бисёр микробҳои касалиоварро нест мекунад, аз ҷумла рутубати зиёдатии меъдаро нест мекунад ва хуни ғафсро ба тартиб меоварад. хусусияти дигари шифоияш дар он аст, ки овозро равшан гардонида барои фаромӯшхотирӣ ва аксари бемориҳои вобаста ба асаб даво мебошад. инчунин сирпиёз дорои витаминҳои Б, С ва Д мебошад. сирпиёз дар таркиби худ беш аз 400 компонентҳои муфид дорад. он дар организм холестеринҳоро коҳиш дода гардиши хунро паст мекунад. бо вуҷуди ин бояд хотиррасон намуд, ки истеъмоли зиёди сирпиёз метавонад ба рӯда зарар расонад. шахсоне ки миҷози гарм доранд дар фасли гармо бояд сирпиёзро истеъмол нанамоянд. инҳо буданд чанд маълумот вобаста ба сирпиёз. бахшҳои дигари барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар идома дорад. бинандагони гиромӣ, бори дигар ин субҳи гулгуни ватанро барои ҳар яки шумо муборак ва фархунда мегӯем. бовар дорем, ки айни ҳол ки шабакаи телевизионии Баҳористонро тамошо доред, табатон хуш ва болида аст. хуб Нусрат, то медонед чӣ? Фикр мекунам, ки айни замон ба бинанда агар як саҳнаи ҳаҷвиро ба хотири таби онҳоро болида гардонидан пешниҳод кунем, фикр мекунам, ки аз манфиат холӣ нест. барои ҳамин бинандагони азиз мо мехоҳем, ки ҳамеша ана ҳамин ханда меҳмони лабони шумо бошад ва хурсандӣ асири қалбҳои зебову нозуки шумо. барои ҳамин айни замон бо ҳам як саҳнаи ҳаҷвиро тамошо мекунем ва дар якҷоягӣ таби хешро дар субҳи зебои ватан болида мегардонем. айни замон ин саҳифаи навбатии барнома пешниҳоди шумо мегардад. бо ҳам механдем. چی گپ؟ خوش؟ باز همون کارها ها؟ باز همون جغ وغ؟ تمام مکتب از شما داد دارد. بداد آمدگی. فیخان مجلس و پدر و مادران گفتیم. نیمی والدین شما نآمد. شنبه گذشته. کنی؟ سلام. السلام. منکر. سلام. السلام. شنید؟ به آواز. حاضر من روی خطی آن طلبگانی که پدر و مادرشان با مجلسی صنفمان نآمدن یک تا خوانده سرزنش میکنم. سلیمова موپایکر خوش کاری گپ زدید برای چی پدر و مادرتون نآمدن؟ آخه معلم پدرم در روسیه هستند و مادرم بیمار و برای همین آمدن نتوانستم معلم جان. چیه؟ اگه سفرهایی تو حاضر نآمده است از روسیه ها؟ نه. شین کی میبیاد؟ اقلا تا تابستان میآمده است البته. بله. بسیار خوب سفر و مولان ببی کنی مولانا بانو گپ زن برای چی پدر و مادرت نآمدن؟ پدر و مادرم در کار بودند برای همین نتوانستند بیایند. آخر روز شنبه بود در کار بودند؟ شنبه؟ آخر آنها در بازار کار میکنند.
بیبیت چی؟ بیبیت؟ بیبیم خانبان بود. خانبان. چه این؟ سفر علیف؟ سفر علیف مصطفی؟ کنی گفزن؟ برای چی پدر مادرت آمدن؟ آخر معلم خودتان گناهگارید. چی خیلی من گناهگارم؟ نفهمیدم. آخر گفته بودید که چی گفته بودم؟ سیری خانه را به مکتب نیارید. خوش. سیری مکتب را به خانه نبرید. برای همین من خبرکشی نکردم. نگر زیدامن سما ستاره باز می رود. تمام روشنایی را ز پشت خویش می برد. بگیر ز دست آفتاب که گرمی محبت است. رها نساز دامنش نه آید آنچه از تو است. دقیقه ها غنیمتند. پیام گو پیاده را. نمان قطاره هم برد مسافران ساده را. برای هر دمی نفس هوس ببر. حسد حرام بگیر ز دست آفتاب. به وقت ساز احترام. شکایت است کار تو به ساربان زندگی. کفا نمان ز کاروان ز کاروان زندگی. بخند تا که درد را به خنده‌ات کنی دوا. بخند تا که زندگی شود پر از ترانه ها. دقیقه ها غنیمتند. پیام گو پیاده را. نمان قطار هم برد مسافران ساده را. دوستان ایزدمند، بینندگان عزیز و همیشگی تلویزیون بهارستان،
гулҳо бо мо ва мо бо шумо тӯли чанд лаҳза яке роз гуфтем. айни замон фурсати ба анҷом расидани барномаи субҳгоҳии сафои саҳар аст. бале, аз домони ин гулҳои зебо дар қабои шукуфтаи пойтахти кишвар шаҳри душанбе барномаи имрӯзаи субҳгоҳии сафои саҳарро пешниҳоди шумо гардонидем, бинандагони азизи телевизиони баҳористон. инҷо барномаи мо анҷом меёбад, вале инро фаромӯш насозед ки анҷоми барномаи мо оғози барномаҳои дигари телевизиони баҳористон аст. бинандагони азиз, дар фарҷоми барномаи субҳгоҳии сафои саҳар бароятон тамоми хушиҳои зиндагӣ ва саодати рӯзгор, инчунин сарбаландиву хонаободиро таманно дорем ва инҷо бисёр мехостем ки дар ин фазои бисёр гулпӯши душанбешаҳр каме сайр дошта бошем ва то он даме ки мо бо Нусратло дар ин фазову табиати зебо сайр мекунем, шумо метавонед ки аз тамошои ин ҳама манзараҳои зебо лаззат бубаред. барои мо барори кор ба шумо бошад. фароғати хусро орзуманде меравем. бале.